агенти аз пайи яъне таҳқиқу таҳлили ҳуҷҷатҳои фарзандҳои Заид Саидов шудааст. ба мо маълум нест ки дар кадом асос, дар асоси кадом парвандаи ҷиноятӣ ва дар асоси аризае ки фарзандони Заид Саидов ва келинҳои ӯ пурсида шуда истодаанд. Аз 5 октябр ин тафтишотҳо нисбати фарзандон ва келинҳои Заид Саидов аз тарафи муфаттишони агентӣ бурда истод. Ба ғайр аз ин қудоҳои гӯем ки Заид Саидов ҳам нисбати ин ҳолатҳо пурсида шуда истодаанд. ин ягон аҳамият дорад ба ман фикр мекунам ки ба парванда ягон аҳамият надорад, не ки ин яке аз намудҳои гӯем ки фишор ба хешовандони Заид Саидов мебошад. пайдо шудани навор дар телевизиони Тоҷикистон буд. Шумо ҳамчун як вакил ин барномаро чӣ гуна шарҳ медиҳед вақте парвандае ки шумо доред он муҳри махфӣ гирифта буд? тафтишоти пешакӣ бархилофи талаботи моддаи 361 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки масъулияти ҷавобгари ҷиноятиро барои ифшо кардани сирри парвандаи ҷиноятӣ пешбинӣ менамояд. тафтишоти пешакӣ яъне давоми ин талаботро вайрон намуда тавассути расонаҳои хабарӣ яъне телевизион навореро ба ифшо доданд ки ин аз бечунучаро ифшо намудани сирри тафтишот яъне шаҳодат медиҳад. мақомоти тафтишоти пешакӣ ҳама вақт дар ҳолате ки мо бо шумоён журналистон ҳамсуҳбат шавем ва ягон иттилоот диҳем, онҳо ба мо берод мегиранд ки гӯё мо баъзе паҳлӯҳои корро шояд аз нуқтаи назари махфиёташ кушоем ва яъне дар баъзе ҳолатҳо ҳатто таҳдиди оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ низ нисбати мо карда буданд. лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда худашон яъне ин корро амалӣ карданд. тамоми мурофиаҳои додгоҳие ки мегузарад онҳо ҳамеша сабт мешаванд, сабти наворӣ ё садоӣ? мурофиаҳои додгоҳӣ ки ӯ пӯшида мегузарад ва ин парванда сирри махфӣ дорад ва дар бинои кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар он фақат ба ғайр аз иштирокчиёни мурофиат дигар ягон шахси беғараз ки холис роҳ дода намешаванд ва ин мурофиаҳои судӣ ҳам ба сабти видеоӣ ва ба ҳам сабти аудиоӣ гирифта намешаванд ва гӯем ки дар ин наворе ки нишон дода шуда буд, дар он ягон навор аз гӯем ки рафти мурофиаи судӣ нишон дода нашуда буд, фақат аз ҳаракатҳои тафтишотӣ. ва як чиз дигарро мехоҳам қайд кунам ки дар ин навор гӯем ки навор яктарафа гирифта шуда буд ва дар ин навор таҳкид карда мешуд ки Саидов Заид дар содир намудани ҳамин ҷиноятҳои таҷовуз ва дигар ҷиноятҳо даст дорад. ҳарчанд ки мувофиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ва хусусан сарқонун кодекси ҷиноятии ҷумҳурӣ ва кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳеҷ шахс дар содир намудани ҷиноят гунаҳгор дониста намешавад ба ғайр аз ҳукми судӣ ки он ҳам ба қувваи қонунӣ гирифта шавад. ва ин навор гӯем ки барои чӣ ман фикр мекунам ки ин таҳризӣ шудааст, барое ки ин навор аз тарафи мақомоти тафтишотӣ таҳризӣ шуда дар телевизион нишон дода шуд ки тафаккури мардумро, фикри мардумро, Заид Саидовро дар назди мардум ҳамчун як ҷинояткор нишон диҳанд ва гӯем ки мардум фикр кунанд ки дар ҳақиқатан ӯ ин ҷиноятҳоро содир кардааст. озоду кушодгӯем бале не мо ба ғайр аз он далелое ки мо дорем ва ба суд пешниҳод кардем, дар асл аз ҷониби тафтишот ягон далели боэътимоде ки ҳамин айборо тасдиқ карда тавонанд ҷамъ оварда шудагӣ набуд. аслан аз аввал аз ибтидо ва аз ин хотир мо метавонем рӯи рост гап занем ки яъне ин айбҳо аз ибтидо хом буданд, беасос буданд ва беасосии онҳо дар рафти мурофиаи судӣ тасдиқи худро ёфтанд ва ки тавре ки гуфтем то имрӯз мо қариб ҳамаи лаҳзаҳо 10 лаҳзае ки 9 лаҳзае ки аз ҷониби тафтишот ба Саидов айб эълон карда шуда буд мавриди яъне таҳлилу санҷиш қарор додем. фақат ҳозир як лаҳза мондагӣ аст, лаҳзаи яъне таҷовуз ба номус ки онам дар рӯзҳои наздик бояд оғоз ёбад санҷиши ин ҳолат ва то имрӯз чӣ хеле ки бо гуфтем ва ҳозирам такрор ба такрор мегӯем ки ягон айби ба Саидов эълон шуда тасдиқи худро наёфтанд.
пас аз мурофиаи додгоҳӣ ҳамин гуна иттилоъ мунташир шуд ки гӯё яке аз чеҳраҳои воломақоми Русия ҳам дар парвандае ки шумо доред дахл дорад. ин кас Владислав Юрьевич Сурков аст. ба гуфти ба нишондоди баъзе шоҳидоне ки дар суд пурсида шуданд, яъне шаҳрванди яке шаҳрванди Украина ва дигара шаҳрванди Русия, гӯё ки ҷинояти қаллобӣ дар Бӯстонсарои ҷаноби Сурков содир шудааст ва ӯ гӯё бевосита дар он ҷо ҳузур дошт ва гӯё ки метавонад ин ҳолатро тасдиқ кунад. мо дар навбати худ дар рафти тафтишоти пешакӣ чунин як дархост карда будем оиди пурсиши ҷаноби Сурков, вале мутаассифона тарафи тафтишоти пешакӣ ин дархостро қонеъ накард ва ҷаноби Сурков аз ҷониби тафтишот пурсида нашуд. ва бори дуввум мо дар рафти мурофиаи судӣ низ чунин дархост намудем оиди пурсиши ин шоҳид ва айни замон ин дархости мо дар ҳолати кушода монда шудааст ва он ба иҷро расонида нашудааст, зеро ҷаноби Сурков ба суд ҳозиршавии ӯ таъмин карда нашудааст ва аз ҷониби суд то имрӯз пурсида нашудааст. парвандае ки ҳаст шояд як хусусияти байналмилалӣ бигирад бо ине ки ишора ба мансабдори Русия аст ва ба фикри шумо дар сурати мисол дархости шумоя қабул кардан оё Сурков даъват мешавад ё? мо боварӣ надорем ки парвандаи байналмилалӣ бошад, ба хотири он ки мо фикри ҷаноби Суркова намедонем чӣ мегӯяд. Шояд он кас гӯяд ки ман ин ашхосро намешиносам ва дар ин кор ширкатам кардагӣ набошам ва ба ҳамин хотир пеш аз ҳама бояд тафтишот ҷаноби Суркова мавриди пурсиш қарор медод ва ин масъала аллакай ҳалли худро меёфт. ва ба ғайр аз ин ҷониби ҳимоя дар гузаштаи начандон дур ба мақомот, яъне ба дастгоҳи иҷроии президенти Федератсияи Русия ва прокуратураи генералии Федератсияи Русия дархост фиристодем дар бобати пурсида шудани Сурков оиди ин масъала ва ба мо ирсол намудани ҷавобҳои он, вале то ҳол мо посух нагирифтем, аз ҷавоб наомадааст.